Ба шох яке зоғ шуд ҷойгир, ба минқор бигирифта қадре панир. Яке рӯбаҳе бӯи тӯъма шунид, ба пеш омаду нақшае баркашид. Бигуфто: «Салом, эй ба зеби қашанг, ки ои маро дар назар шӯху шанг. Агар ростӣ буд овои ту, ба монанди парҳои зебои ту, дар ин беша мурғи самандар туӣ, бар ин мурғҳо ҷумла сарвар туӣ». Зи гуфтори рӯбоҳ шуд зоғ шод, зи шодӣ наёвард ҳақлаш ба ёд. Ба овоз кардан даҳон чун кушуд, шикораш биафту рӯбаҳ рабуд. Бигуфто ки: «Эй зоғ, инро бидон, ки ҳар кас бувад хубу ширинзабон, хӯрад неъмат аз давлати он касе, ки бар гуфти ӯ гӯш дорад басе. Ҳамакнун ба нармию ширинбаён гирифтам панири туро аз даҳон».